мегузарем ба лайфхакҳои қулай. инак аввалин ин функсияи автопадбор. Функсияи автопадбор чӣ маънӣ дорад? яъне вақте ки мо барои мисол ягон рақами калонро ё худ матни калонро ҷой мекунем ки ба ҳече ки мо ҷой намешавад, ба мисоли сана, он дар намуди ин панҷараҳо кушода мешавад. барои он ки ин панҷараҳоро гӯем кушоем, то онҷо ин рақамро метавонем васеъ кунем. Чун мебинед, мо ҳар бор бояд чикор кунем? Тахминӣ кушоем. барои он ки ин кор автоматӣ шавад, мо бояд байни ҳарфҳои ё худ сари ин сунҳо омада байнро интихоб карда, барои мисол ҳозир клики дугона ё худ двойной клик кунем. ва чун мебинед рақамҳои мо кушода шуданд, барои мисол биёед инҷо низ такрор мекунем. хуб, клики дугона байни ана ин ду сутун. хуб, хеле содда ва осон. мегузарем ба лайфхаки дуввум. инак дар лайфхаки дуввум мо бояд формула созем. барои мисол баробар якум рақам ҷамъи дуввум. хуб, акнун мо бо кадом роҳҳо метавонем дар ҷадвали поён ё худ хатҳои поён ин формуларо такрор карда бошем? албатта мо метавонем ба ҳар яке он рафта дасти ин чизро аз нав созем. хуб, роҳи дуюм метавонем ин ячейкаҳоро гирифта то поён, хуб, тариқи ана ин маркер кашоф диҳем. лекин агар мо қатори зиёд, яъне даҳҳо, садҳо дошта бошем, то охир рафтан вақти бисёр меравад ва ин на он қадар гӯем қулай мебошад. барои он ки кор қулай шавад, интихоб мекунем катак ё ячейкаи лозимаро ва аз анин тугма ё худ маркер клики дугона двойной клик мекунем. ва чун мебинед, тамоми катакҳо бо формула пур шуданд автоматӣ. хуб, метавонед ба ҳар яке он бароед ва инҷо бинед. ин буд дуввум лайфхак. мегузарем ба саввум. хуб, саввумин маслиҳати мо ин автоматӣ кунонидани ҷадвал ё худ таблицаи шумо. барои мисол бар мо зарур мешавад ки гӯем ана ин таблицаро ё худ ҷадвалро гирем, чикор кунем? яъне сортировка кунем. сортировка чӣ маънӣ дорад? яъне мо инҷо дорем якчанд мағоза, якчанд мол ва якчанд менеҷерҳое ки ин молҳоро тақсим мекунанд. хуб, барои он ки мо ҳар яки кори мағоза ё рафту долугирифти мол, ҳисоби маоши менеҷерро бароварда бошем, барои он ки мо дасти ҳамаинро ҳисоб накунем, мо метавонем ин чизро хуб гирем, видлит кунем ва инҷо мо дорем дар менюи главни. хуб, ҳаст кнопкаи форматировать как таблицу. ана инҷо ба мо фарқ надорад ки мо кадом ранг ё кадом намудро интихоб мекунем. биёед барои мисол ана ин намудро интихоб мекунем. хуб, дар ана ин диалог мо бояд таблица заголовками интихоб кунем, чун мо сарвақт дорем ва интихоб кунем